Марина Ермакова, шаҳрдори Сердобски вилояти Пензаи Русия, дар пайи як моҷаро вобаста ба тақдими шаҳодатномаи манзил аз мақомаш истеъфо дод. Баъди он ки ин мансабдор аксро аз маросими супоридани шаҳодатнома нашр кард, дар шабакаҳои иҷтимоӣ мавриди ҳамлаи лавзии корбарон қарор гирифт. Дар яке аз суратҳо ду зани кӯдакдор акс ёфтааст. Ба навиштаи «Осторожные новости» дар шабакаҳои иҷтимоӣ иддао шудааст ки гӯё ҳарду ин зан ҳамсари як марди тоҷикистонӣ мебошанд ва талаб карданд ки то куҷо қонунӣ будани манзили додашуда тафтиш карда шавад. Марина Ермакова иброз доштааст ки тасмими тарки вазифа барояш хеле мушкил даст додааст. ҳодисаи ҳамсон соли гузашта дар Митишии Москав рух дода буд. Як оилаи серфарзанди муҳоҷирони тоҷик ки шаҳрвандии Русияро доштанд, шаҳодатномаи манзилро гирифтанд. Дертар қарори додани шаҳодатнома бекор карда шуда, нисбати ин ҳолат парвандаи ҷиноятӣ бозгардид. Дар натиҷа зодаи Тоҷикистон Тахмина Самадова бо иттиҳоми борои қаллобӣ ба даст овардани манзил ба 4 соли зиндон маҳкум гардид.